дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Шерали Кабир: Тоҷикистон дар миёни кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил зинаи баландтаринро касб кард. Варзишгарони тоҷик дар рӯзи аввали бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил 4 медаль ба даст оварданд. Тоҷикистон натавонист дар Паралимпиадаи Токио медаль ба даст орад. Мошинҳои o'zбекӣ дар бозори Тоҷикистон пайдо шуданд. Аморати Муттаҳидаи Арабистон карантинро барои шаҳрвандони Тоҷикистон бекор мекунад. Покистону Эрон мехоҳанд вазъи Афғонистонро бо ҳамсоягонаш баррасӣ кунанд. Кремл имкони мулоқоти Путин ва Зеленскийро арзёбӣ кард. Вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон дар гуфтугӯ бо Рӯзномаи Ҷумҳурият қайд кард, ки ҷумҳурӣ дар байни иттиҳоди давлатҳои мустақил дар моҳи январ-июни соли равон аз ҷиҳати афзоиши суръати истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ, ки 21.5% ташкил дод, зинаи баландтаринро соҳиб шуд. ӯ афзуд, ки дар ин раддабандӣ баъд аз Тоҷикистон, Молдова ва Беларус бо 11.9, 11.1% ва Ӯзбекистон бо 8.2% қарор доранд. аз ҷониби корхонаҳои соҳа ба хориҷи кишвар ба андозаи 1.2 миллиард доллари амрикоӣ маҳсулот содирот шуд. Корхонаҳои соҳаи саноати маъдан ба миқдори 5.5 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд. дар давраи сипарӣ гашта 157 корхонаи саноатӣ мавриди истифода қарор гирифта, дар онҳо 1366 нафар соҳиби ҷойи кор шуданд, зикр намудааст вазир. дар ҳамин ҳол вазир қайд кардааст, ки ҳоло дар самти таъмини аҳолӣ бо равғану шакар мушкилӣ дорем. дар ҷумҳурӣ солона ҳамагӣ 12 000 тонна равған истеҳсол мешавад, ки 10% талаботро ташкил медиҳад. талаботи солонаи аҳолӣ ба равғани рустанӣ 147 000 тонна аст, қайд кард Шерали Кабир. вазири саноат иброз доштааст, ки дар ҷумҳурӣ мушкилии асосӣ надоштани ашёи хом аст ва бо сабаби камии заминҳои корам ин имконро надорем. ҳоло ба гуфтаи вазир, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноати хӯрокворӣ дар қиёс ба 6 моҳи аввали соли сипаришуда зиёд буда, ба 3 миллиард сомонӣ расид. бозиҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Қазон оғоз шуданд. ҳарчанд қаблан хабар дода мешуд, ки Тоҷикистон аз ширкат дар мусобиқа даст мекашад, аммо зоҳиран вазъ дар лаҳзаи охирин тағйир ёфт ва варзишгарони тоҷик ба майдони набардҳои варзишӣ омаданд. дар рӯзи аввали бозиҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил тоҷикон 4 медаль ба даст оварданд. Муҳаммад Икромов дар куштии озод байни ҷавонон дар вазни то 61 кило медали нуқра ба даст овард. Мустафо Аҳмадов дар куштии озод байни ҷавонон низ дуюмин шуд. ӯ медали нуқраро дар вазни то 70 кило ба даст овард. Фирӯз Мирзораҷабов низ ба хазинаи дастовардҳои кишвар дар вазни то 60 кило медал ворид сохт. медали дигар, вале биринчи дастоварди шоистаи Асламҷон Азизов мебошад, ки онро дар куштии юнониву румӣ то 55 килограмм ба даст овардааст. ҳамин тариқ Тоҷикистон бо 4 медаль дар зинаи шашуми ҷадвали умумӣ пеш аз Ӯзбекистон, Молдова ва Арманистон қарор дорад. аз рӯи натиҷаҳои мусобиқаҳои литсензионӣ аз Тоҷикистон танҳо як варзишгар ба Паралимпиада интихоб карда шуд. Акмал Қодиров дар гулӯлапартоӣ дар мусобиқа ширкат варзид. Қодиров армсрейлинг аст, аммо ӯ ба Паралимпиад 2020 оид ба варзиши сабук рохат гирифт. варзишгари тоҷик дар рақобат бо натиҷаи 8,44 метр танҳо ҷойи нӯҳумро ишғол кард. Парвиз Одинаев метавонист соҳиби рохат ба Паралимпиадаи Токио шавад, аммо Кумитаи Паралимпиада натиҷаҳоро баррасӣ карда ӯро ба рақобат роҳ надод. қобили зикр аст, ки аз соли 2008 инҷониб чанд сол аст, ки Тоҷикистон ба Паралимпиада шумораи ками варзишгаронро мефиристад, ки аксаран як нафаранд. ҳеҷ кадоме аз онҳо медаль нагирифтааст. ба барномаи бозиҳои Паралимпии Токио 2020 22 намуди варзиш ворид гардидааст. камонварӣ, варзиши сабук, бадминтон, боче, қайиқронӣ, дарбайдарка ва каноэ, велосипедронӣ, аспсаворӣ, футбол, голбол, ҷудо, паверлифтинг, қайиқронии академӣ, тирандозӣ, волейбол, шиноварӣ, тенниси рӯи миз, таеквондо, триатлон, баскетбол бо ароба, шамшербозӣ бо ароба, регби бо ароба, теннис бо ароба. дар Паралимпиада 4400 варзишгар аз 136 Кумитаи миллии паралимпӣ барои 540 маҷмӯи медалҳо сабқат мекунанд.
дар ҷумҳурии тоҷикистон аввалин маркази дилерии мошинҳо ки аз ҷониби УЗ Авто Моторс сохта шудааст пайдо шуд, хабар медиҳад хадамоти матбуотии ин ширкат. гуфта мешавад, ронандагон дар тоҷикистон акнун метавонанд 4 модели Chevrolet Spec, Cobalt, Nexia ва Lacetti-ро харидорӣ намоянд. ҳамчунин хабар дода мешавад, ки дар тоҷикистон роҳандозии барномаи қарзӣ дар ҳамкорӣ бо бонкҳои бонуфузи кишвар барои фурӯши мошин пешбинӣ шудааст. ёдовар мешавем, ки УЗ Авто Моторс моҳи июн эълон кард, ки дар тоҷикистон корхонаи муштараки Авто Моторс Тоҷикистонро таъсис додааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда, бӯҳронҳо ва офатҳои табиӣ ва департаменти фарҳанг ва сайёҳии Абу-Даби бекор кардани карантини ҳатмӣ барои меҳмонон аз як қатор кишварҳоро эълон карданд. тибқи изҳороти ниҳодҳо аз 5 сентябр хориҷиёне, ки бо ваксинаҳои аз ҷониби Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ сабт шуда эм карда шуданд, метавонанд бидуни карантини ҳатмӣ ба кишвар ворид шаванд. инчунин бидуни карантини ҳатмӣ шаҳрвандони кишварҳо аз минтақаи сабз метавонанд аз ин кишвар боздид кунанд. тоҷикистон дар баробари Туркманистон ва Қирғизистон ба рӯйхати давлатҳои минтақаи сабз шомил аст, ки сатҳи паҳншавии онҳо паст аст. пас аз санҷиши тест дар фурудгоҳ меҳмонон метавонанд корти сабзро фаъол созанд, ки ба онҳо имкон медиҳад аз ҳама ҷойҳои ҷамъиятӣ ва маконҳои сайёҳии Арабистон боздид кунанд. ҳамагӣ 55 кишвар дар рӯйхати сабзи аморатҳо ҳастанд. бино ба гузориши Радиои Покистон, вазири корҳои хориҷии Покистон Шоҳ Маҳмуд Қурайшӣ бо ҳамтои эрони худ Ҳусейн Амир Абдуллоҳиён вазъи Афғонистонро баррасӣ кард. пас аз музокирот дипломатҳо як конфронтияи густурдаи кишварҳои Осиёи Ҳаммарз бо Афғонистонро эълон карданд. ҳарду ҷониб дар бораи рӯйдодҳои охир дар Афғонистон муфассал мубодилаи афкор карда, инчунин ба мувофиқа расиданд, ки дар рӯзҳои наздик конфронтияи маҷозии ҳамсояҳои Афғонистон дар сатҳи намояндагон баргузор шавад, гуфтааст радио. қайд карда мешавад, ки Қурайшӣ изҳор дошт, ки Покистон ба равобити худ бо Афғонистон аҳамияти калон медиҳад. ҳамзамон Абдуллоҳиён талошҳои якҷояи Қурайшӣ барои таҳияи стратегии ҳамоҳангшуда дар пасманзари вазъ дар Афғонистонро ситоиш кард. котиби матбуотии президенти Русия Дмитрий Песков гуфт, ки президенти Русия Владимир Путин омодагии худро барои мулоқот бо президенти Украина Владимир Зеленский тасдиқ кардааст. ба гуфтаи ӯ муносибатҳои ду кишварро беҳтар кардан лозим аст, аммо иродаи сиёсии тарафайн аз Киев дида намешавад. Песков мегӯяд, агар мо дар бораи иродаи сиёсии президент Путин гап занем, ӯ инро ба таври возеҳ тасдиқ ва такрор кардааст. ӯ омода аст мулоқот кунад ва бовар дорад, ки ин ҳолати ғамангези корҳо, ки ҳоло муносибатҳои Русия ва Украина дар он қарор доранд, беарзиш аст ва дар назария албатта ислоҳ кардан лозим аст, аммо то ҳол мо ҳамон як иродаи сиёсии мутақобиларо аз Киев намебинем, гуфт Песков дар суҳбат бо шабакаи телевизионии Русия 1. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. қабл аз анҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби расмии асъор шинос мекунам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Душанбе офтобӣ буда, ҳарорати ҳаво аз 17 то 36 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар шаҳри Хуҷанд офтобӣ буда, ҳарорати ҳаво аз 19 то 33 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Панҷаке низ ҳавои офтобӣ пешгӯӣ карда шуда, ҳарорати ҳаво аз 17 то 36 дараҷа гарм мешавад. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муайян кардааст. $1 амрикоӣ баробар аст ба 11 сомонию 32 дирам. 1 евро бошад баробар аст ба 13 сомонию 45 дирам. 100 рубли русӣ баробар аст ба 15 сомонию 54 дирам. ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар, дар амони худо бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.